чемпионати ҷаҳонро оид ба футзал ки дар кишвари ӯзбекистон ҷараён дорад. охирин бозӣ мондааст дар марҳилаи ҳаштагниҳои ин боло кафолати онро дона метавонад ки 100% онҳо бар Хорватия зафар меёбанд. аммо агар мо қувваҳоро рӯи тарозу гузорем ба медиа аз маркази майдон бозӣ шурӯъ мешавад. тамошобини азиз ва бед ба марҳилаи ҳаштагниҳоиро хат пайдо кунад. имкон замон барои Аргентина зарба аз канори чапи майдон иҷро карда. чемпионати ҷаҳон марҳилаи ниҳояш роҳ ёфтанд ва бо мушкилӣ аз гурӯҳ баромаданд. зарба ҷониби дарвоза ва бо сар гол мезанад Аргентина дар оғози рақобат. Алан Бранди Сармиенто дақиқ аст ва бо пушти сар ана ҳамин амал кард кифоя гард барои рахна кардани дарвоза. гузариши хело хуб пас ба марказ. фурсат барои зарбазанӣ буд. чекол тӯбро тоб медиҳад аммо рости дарвозабон. гузариши хело хуб. зарбаи хатарнок. қариб ки 1-1 аст. зарба ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза ин дафъа низ мегузарад. зарба аз канор ва худи бозингари Аргентина тӯбро баргардон. 2-1 аксу ҳуҷуми Хорватия. зарба баргардонда мешавад. боз тӯбро бояд ҷониби Хорватиё. ин зарба ҳатман мешавад. ду нафарро фиреб медиҳад. Атихамирнова. зарбаи начандон сахт аммо дар идома бошад тӯбро қабул кард Антонио Секулич. Хорватия тавонист ки тӯбро аз майдон берун кунад. партоба ҷаримагоҳ. имконият барои Хорватия айниза мазарат барои Кристиан Паструзер. сармураббии ин аста бошад Маринко Маврович аст. Юрлина тӯбро аз даст медиҳад. чӣ иштибоҳе кард Йосип Юрлина. тамошобинонӣ набахшид Хорватияро барои чунин тӯбманкунӣ. Юрлина бо таги пояш тӯбро манъ кардани буд бо усули маъмулӣ дар футзал. чӣ кардаро пайдо кунад. айн замон Аргентина метавонад ки голи севми худро занад. пас на зарба мезанад барои чӣ бозигари Аргентина. тӯбро аз даст медиҳад ва акнун 1-1 барои Аргентина. ҳамин қадар хост ки нафтад бозигари Аргентина. зарба сӯи дарвоза дақиқ аст. бармегардонад дарвозабон Перич. аз завтра бозӣ дароварда мешавад. зарбаи чандон сахт. тӯб аз майдон набаромадааст. ҳоло ҳам зарбаи чандон хатарнок аст. то як андозе тавонастам фиреб бидиҳам. бартоби хело ҳам хуб. қариб буд ки тасодуфан тӯб сӯи дарвозаи партоб бо пушти пояш хост ки 3-2 акс ҳуҷуми Хорватия. пас ба канор. боз як паси дигар. дарвозабон як қадам ола тӯбро мегирад. 2-0 ба даври нимниҳоӣ ва ғолиби ин ҷуфт бошад бозӣ мекунад